ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи Хечебек молодёжни соли 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш автомат аст. сайзтани мошин беҳтарин. 4 баллонои пачка, дискаҳои 16 баллоно, яъне ки 90 мегаватт бе камбудӣ, электропакет, 11 моҳи дига тонировка то моҳи августа, яъне ки ҳуҷҷат дорад, яъне ки қариб ҳамашон яксоли срок доранд. дӯстони азиз, ки 4 дискаҳои спис, раднои краска, мошин мега тоза бе ягон расход, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. сайзтани беҳад тозаи баъд. нархи мошина 39 та мега бо ягон сум арзон мекунад ки ин мошино даже нархошон айчил бола баъд дорад, ки срочна сум дорад. кора мега ба ҳамин хотир арзонтар мефурӯшем. тонировка, электропакет, диска, ҳамаш баллон, пачка. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки Душанбе ва Абдураҳмони Ҷомӣ дам қарор ҳадаш, яъне ки Душанбе ва Абдураҳмони Ҷомӣ мерава кам ҷои кор. ба кадом метавон мағқул аст, дар ин рақамошо имо баста пайваст доранд. метавонед ки ё ки занг занед, ё ки дар баста имошо нависед, арзон карда метавонед срочна тоқа варианти сум маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон грузовой Хова самосвал аст ки мошини боркаш соли 2010 солае ки сайзтаниш беҳтарин нахаду. Хова самосвал мошини боркаш 2010 сол. раднои краска сафед, баллонош 80%, мошин нахаду. қарор дорад дар ноҳияи айни қишлоқи дарға, ҳаминҷа гуфтагааст. кадомиша нафаҳмед, аз соҳибашон мепурсед. ноҳияи айни гуфтагааст соҳибшон. нархи самосвала мега 220 та мега бо савдо арзона мекунем, мега вариантҳои алиша ҳам дорад. ягон хона замин боша мега аз территорияи Душанбе аз территорияи Ёвон боша мега алиш мекунем, ё ки ба ягон дуланои, яъне контейнерам алиш мешавад. замин, хона фарод аз территорияи Душанбе, Ёвон ва ягон дуланои контейнер мега алиш мекунем. кадоми сумкати мехера мега арзонтара мешавад, на номерошон аст кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамошон пурра маълумот гирен. дар ноҳияи айни қарор дорад. срочна маромад занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка, объёмни элегант соли 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотора 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, сайзтани мошин мега беҳтарин. 4 электропакет, 4 диска, 4 баллонои пачка, як моҳи дига мегад, яъне ки як мошин мега тонировкаша кардем, яъне ки обшим 11 моҳи дига тонировкаш срок дорад. раднои краска сафеда, чихолои нав, мошин тоза, ягон расхода дуруни ами шарда гаштагае. нархи мошина мега 60 та мега бо арзон меша омада аз пеш бинед, мега чӣ хел мошин тозае, бо савдо ҳам мешавад. 60,000 сомонӣ арзона мекунанд. номерошон билайна навистагӣ аст. метавонед ки дар рақамошон занг зада пурра маълумот чагед. объёмни элеганси тоза, тонировка, ҳуҷҷат, ҳамаш яксола кадагӣ. лайкоту намуне даряк надорем ва навора дар ватсапи мотон поделиться кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан намхели светои зелёни соли 1993 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. мошин нахадо мега ҳолати средни миёна. 3 та баллонош мегад пачка, 1 та дигаш мегад средни миёна мегад. мошин мега запчаст ҳамаш 100% кадагӣ. расходаш хайрам хайри ҳолата дӯстонед, ягон меличовка кор дора хеҷошда, агар хоҳем мекунед, нахоҳем ич не. нархи мошина мега 18000 мега бо арзон мешавад. дар назди капот
ами камтара мегӯяд ами крили ақими камтара мелчоф кор дорад дига ҳамаҷош 100% мега соҳиб шудам. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи январа яъне ки срок дорад. рақамошон мегафонад ба кадоми тоқ дар кор аст. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. метавонед занг занед. мошини фурӯшии навбатии сайбоадро Mercedes-Benz C-Class ATG C-K соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ин ашампадрон яъне ки C-K элеганс ки 4 электропакет 4 диска 4 блонои пачка мега соҳиб бош. мошин мега бе расход радной краска серебриси номерош транзит срочно мефурӯша мега бо нархи арзон. тоқа вариантҳои сум мега алиш намешавад. тоқа суми холӣ. нархи мошина мега 35500 сомонӣ мега арзонам карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат рақамошро нависидагӣ тамос гиред. агар шумо мошин хар бошед дар комментария нависед кадом марка кадом сол. мо албатта мошинои гуфтагишонро ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат шумо сабр кунед, лайкотона то охираш монену навро подписа кунед. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Daewoo Nexia аст ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. мошин радной краскаи намехелай. салоншам тоза. магнитофон чихолош яъне задагии пӯстагӣ надорад. сайсияш нав аст. бе расход электропакет ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд 100% Nexia тоза. нархи мошина мега 14500 сомонӣ мега бо арзон мешад. намехел сиёҳае. намехел молодёжне бадрон. мошин мегӯяд хай сайсияниш тозатарае. мошин қарор дорад дар шаҳри норак 14500 сомонӣ. ба кадомтон маъқул аст номерошон тисела кор мекунад. метавонед ки тамос гиред. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки набошад хали фурӯхтанда метавонед ки суратҳои оригиналш қати маълумотҳои пурраш номери телефон адресшро гиред. мо ина мехел эълонда фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Daewoo Lanos аст ки соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой. коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд нахаду. ҳолаташ яъне ки соза мега соҳиб. ягом дар надора мега магнитофон балонош средни. мошина мега аз пеш омада биё бин мега баъд савдо мекунем. нархи мошина мега 10000 сомон мега бо ягон сумша арзона мекунанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Роғун. дӯстони азиз яъне ки шаҳри Роғунда қарор дорад. 10000 сомонӣ номерошо мегафонае. ва кадоми шумо ки маъқул аст на занг занед бештари маълумотро гиред. будам дӯстоне ки аз территорияи Роғун намехел мошинои Daewoo Lanos сирох карда буданд. ина мошинои закасои шумо агар ки маъқултон боша маҳрамат тамос гиред. чун ранги ҳарвақта баъдро фақат аз шумо хоҳиш аст ки яъне ки хато нафаҳмед лайкора гузоред ки лайкото хеле бад истифода навора то охираш тамошо кунед ва лайка то охираш монед. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон ВАЗ 21014 аст ки мошинои молодёжни советски свети серебристи. соли барои 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литр. коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст. самбуфер дорад. мошин нав хадавои кардагӣ мегӯяд. 4 балон нав аст мегӯяд. калонка самбуфер дорад. мошин нахадо мега хай камбудиша нагуфтанд. нархи мошина мега 18000 мега бо ягон сумша арзона мешавад. вариантҳои алишам дорад. ягон мерседесҳои 190 бошад мегӯяд алиш мекунем. мерседесҳои 190 бардони азиз яъне ки ҳамаи хел кати алиш мешавад. кадоме ки дигаш кати сум кати мехелам мега арзона мекунем. мошин дар шаҳри душанбе 18000 сомон номерошон яъне ки мегафон аст. ба кадоми шумо ки маъқулае маҳрамат тамос гиред. фақат дар канали мо подписатсия кунед. лайкора гузоред яъне ки чӣ хеле ки фақат дастгирӣ мекунед. мо мошинои гуфтагии шумо албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатии сайбоадрон Toyota Corolla аст ки свети сафед соли барои 2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.8 литр гуфтааст. коробкаш автомат. сайсияи мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. кондитсионер электропакет балону пачка задни камера.
опшн кожани салон, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Баллон, яксола ҳуҷҷат, кондитсионер, электропай задни камера ҳамаш 100%. омада мошина аспеч бинӣ мега бо арзон када метиҳем. нархи мошина мега 72000 сомонӣ мега кадоми конкретно наличӣ мехара мегад арзонтара мешавад. неки соҳибшон гуфтага аст ки илтимос беҳуда занг назанад ки одами коргаре мегад меша фақат конкретно одамони харидор. мошин мега дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад кадом то мехарен омада аспеч бинен ягон сумша бо арзонам када метиҳем. хоб номерошо номерои билайна дӯстон билайна кор мекунад маромат тамос гирен фақат дастгирӣ фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Starex ки мошини мусофиркаш свети сафед соли бароюшаш 2003 солае ки судишвориш гази холия. Объем мотора 3 литр гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду Hyundai Starex газкати соли бароюшаш 2003. 4 диска, 4 балонаи 90%, салоншам тоза, чихолош нав, скамейко тоза, бе ягон задагӣ, бе ягон каҷала, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин опшн мегӯяд нахадо мега омода бинен инами хел соза мега газкатия. нархи мошина мега 35 та мега бисёри бад арзон не камтар ягон сум дар ҷои пулгӣ дар назди капот ягон сум арзон мекунем бисёри бад немега соҳибчун 35000 сомонӣ омода бинен мега мошин дар шаҳри Душанбе. будам дӯстоне ки авхали Hyundai яъне ки газаки пурсидан ина ки ба шумо вариантҳои на газкати чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем. рақамошро ба видео наста маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Lexus RX Series аст ки соли бароюшаш 1998 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 3 литр гуфтааст, коробкаш автомат, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. 4 та электропакет, 4 та диска, 4 та балонаи 90%, 3 та телевизор, кожани салон, кондитсионер, чихолои нав, магнитофон ҳамаш кор мекунад мега соҳибшон радной краска сафед 98 солае ки неки ранги солҳои 2000-2001 кадян шабад аст. мошин мегӯяд бе расход бе ягон камбудӣ нархи арзон кати метиҳем мега соҳибшон. Lexus RX Series 1998 солае ки камтар солша 1-2 сол нав кардагианд. кожани салон, ҳуҷҷат ҳамаш 100% балон нав. қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархаша мегӯяд 36000 сомонӣ бо ягон сум арзон мекунем. алиш намешавад мегӯяд тоқа вариантҳои суми холӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Хуҷанд қарор дорад. номерошон тисела кадомтон мехарем маромат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ВАЗ 2107 молодёжни аст ки советский мошин свети сафед шая ки соли бароюшаш 2008 солае ки бензини холия судишвориш. объем мотораш 1.5 литр гуфтааст, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. радной краска, бензини холӣ 2008 сол, магнитофон 4 та балонаи 70% дорад. чихолош наваста яъне кожани магнитофон ҳамаш кор мекунад. хайр дӯстони азиз, чӣ маълумот чак агар нафаҳмида бошед кам бошад бо тамос гирифта пурсида анеҳ карда мегирем. нархи мошина мега 21000 сомонӣ мега бо арзонтарам мешавад. омада аз печ бинен бо савдо ҳам мекунем. 2008 сол 21000 сомонӣ. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт яъне ки ВАЗ 2107 2008 сол. тоқа вариантҳои суми холӣ мегӯяд алиш намекунем арзонтар када мешавад. номерошо номерои билайна кор мекунад кадомто маъқул када бошед маромат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, техника, ягон гов, мол чизе ки барои фурӯхтан набошад маромат, сурат, маълумот, адрес, номери телефонро рӯй кунед. инам хе эълонда мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.